тамошобинони азиз, мухлисон ва ҳаводорони барномаҳои телевизиони варзиш, барои сабти мусоҳибаи навбатӣ дар доираи барномаи Сирри Ногуфта мо аз шаҳри Душанбе ба шаҳри Хуҷанд сафар кардем ва мо қарор дорем дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Хуҷанд. имсол медонем ки дар баробари истиқлол дар Лигаи Чемпионҳо ва Равшани Кӯлоб дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дастаи Хуҷанд низ дар марҳилаи муқаддамотӣ ё ба истилоҳ плей-оффи ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё бозӣ хоҳад кард ва роҷеъ ба омодагии даста дар ин мусобиқа ва барои қисмати дуюми мавосими Лигаи Олӣ мо суҳбат меорем бо иҷрокунандаи вазифаи директори дастаи Хуҷанд ва инчунин иҷрокунандаи вазифаи сармураббии даста Фаррух Марофиев. Фаррух, хушомадед ба барномаи мо. Ташаккури зиёд ки вақт ҷудо кардед. Медонем ки дарҳол пас аз тамрини даста пайваст шудед ба мо. Хаста ҳастед. Ба ҳар сурат якчанд мавзӯъе ҳастанд ки мехостем атрофи он суҳбат кунем. Айни замон дар давраи таътил омодагиҳои даста чӣ хел ҳастанд барои қисмати боқимондаи мавсим ва барои ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё? Ташаккур меҳровар барои ташрифи шумо, барои омадан ба шаҳри Хуҷанд хуш омадед. тайёрии мо ба қисми дуюми мавсими имсола аз рӯи нақшаи истиқлоли мураббиён пешбинӣ шуда рафт истодааст. ҳамаи он чизҳое ки мо мехостем дар ин раванди дар ин рафти ҷамъомади таълимӣ тамринӣ бояд иҷро мешуд, ҳамашро кам кам иҷро карда истодем. дар умум бад не, дар умум он талаботое ки дар назди бозигарон буд аз рӯи нигоҳи тамрин таълим дар рафти он ҳамаш дар иҷро шуда истодааст. барои ҳамин дар умум баҳои хуб додан мумкин аст ки бозигарон ҳамаи он вазифаҳое ки дастурҳое ки ба онҳо фаҳмода дода мешавад аз тарафи онҳо иҷро шуда истодааст ва барои ҳамин барои мо қадар мушкил набуд. мушкили асосӣ дар ин буд ки бозигар хеле кам буд, асосан баъд аз вақте ки танаффус шуд барои рӯзҳои фифа дар моҳи июн хеле кам буд ва ба ин нигоҳ накарда як нақша кардем, як нақшаро қабул намудем ки баҳри бештар намудани натиҷа дар ҷадвали мусобиқот. чунки ҳама медонист ҷои мо он қадар хуб набуд, дар поён будем, ҳатто дар ҷои даҳум хеле ғамгин будем, ҳама тарафа ҳам мухлисон, ҳам роҳбарият, ҳам мураббиён. мушкил буд, хеле мушкил буд, лекин ба ин нигоҳ накарда ташаккур мегӯям барои бозигарон, ба истиқлоли мураббиён, ба роҳбарият ки дар вақти вазнин ҳама сарҷамъ шуд. он бозигароне ки буданд дар даста боқӣ мондан тавонистанд як сарҷамъ шуда ду бозӣ ки барои мо хеле ҳалкунанда буд бо дасти ҳосилот тавонистем ғалаба намоем бо ҳисобҳои минималӣ 1-0 дар хона ва ба 2-1 дар меҳмонӣ дар дақиқаҳои охири бозӣ. барои ҳамин бубинед, агар мо рафти тамоми мавсимро баҳо диҳем то ба ин даврҳо, дастае ки пайваста дар сегонаи беҳтаринҳо аст, дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё чанд дафъа аллакай баромад кардааст ва имсол ҳам бозӣ мекунад. чӣ шуд ба даста имсол? чаро ин қадар заиф буд Хуҷанд? ва чуне ки худи шумо қайд кардед, ҳатто як муддат дар зинаи охирини ҷадвал ҳам буд. бале, сабабаш яке аз сабабҳо аз нигоҳи рафти тамринҳо, агар гӯем ки аз нигоҳи профессионалӣ ин вақте ки зимистон буд даста ҷамъ шуд, бозигар хеле кам буд, ҳатто 7-8 нафар. санаи 10-12 январ буд, мо бояд мавсимро тайёрӣ оғоз менамудем барои мавсими нав, лекин бозигарон хеле кам буданд. ба ин нигоҳ накарда ҷамъ намудем, аз ин тараф аз он тараф даъват намудем бозигарони маҳаллӣ, бозигарон аз дигар давлатҳо ва ба ҳамин нигоҳ накарда он нақшае ки дар рӯи истиқлоли мураббиён бояд иҷро мешуд, хусусан ҷамъомади таълимӣ тамринӣ марҳилаи аввалаш, марҳилаи дуюмаш, афсӯс ки мо натавонистем ҳамин марҳилаҳои заруриро ки дар вақти зимистон бояд аз рӯи қоиду қонунаш иҷро шавад, хусусан тамринҳо, ба мо муяссар нашуд ки ин чиз иҷро шавад. аз ҳамин сабаб натиҷаи мо дар рафти мавсим, хусусан дар оғози мавсим хеле бад буд, чунки
даври аввал бо Истиқлол 4-0 ки аллак як зарбаи сахт ба даст. хеле мо мебинем ки дар протоколи бозӣ аз рӯи ному насаб бозигарон баробаранд қариб. аммо дар майдон вақте ки довар бозиро оғоз менамояд умуман мазмуни бозӣ нест, дигар буд, мушкилтар буд. Бозигарон дар вақти дар ҳар хел лаҳзаҳои бозӣ ҳайронанд ки чӣ хел бозӣ кунанд. барои ҳамин ба мо як зарбаи сахт буд ки баъд мо фаҳмидем ки вақте ки ба мо зарур буд моҳи январ, феврал, март мо натавонистем онро тоғри истифода барем аз рӯи қоидаи аз рӯи талаботое ки ба мо зарур буд ба мо ин муяссар нашуд. барои ҳамин яке аз сабабҳош он ки ба мо истоди мураббиён натавонистем ки марҳилаи тайёриро аз рӯи хоси худ гузаронем. хуб, як суол роҷеъ ба таъиноти шумо. дар як муддати кӯтоҳ сарвақт шуморо иҷрокунандаи вазифаи сармураббӣ таъин карданд. бо гузашти 2 ҳафтаи дигар иҷрокунандаи вазифаи директори варзишии бошгоҳи Хуҷанд. бар дӯш гирифтани ин ду масъулияти вазнин магар мушкил нест? хеле мушкил аст. агар аз рӯи ба ростӣ гап зад хеле мушкил аст. лекин аммо барои чӣ розӣ шудед? ман фаҳмондам ки мисол барои ман уже аллакай худи ҳамин сармураббигиш бас мебошад ки худаш як масъулияти калон мебошад барои чунин даста Хуҷанд. талабот ҳама вақт баланд, талабот бухрисон аз як тараф ҳама вақт мехоҳанд ки даста дар зимини боло бошад. ҳамчунин роҳбарияти даста, роҳбарияти мақомоти иҷрои давлати вилояти Суғд фаҳмондам. лекин боварӣ кардан барои сармураббигӣ гуфтам қабул, чун ки дастаи ба истилоҳ раднои клуб. барои ҳамин дастаи азиз аст ба шумо, солҳои дароз аст инҷо кор мекунед. ва и сабаби дуюмаш ман боз гуфтам ки илтимос барои ман бас аст ки худи сармураббиги вазифааш бас, чунки хеле осон нест. ба ин нигоҳ накарда гуфтам ки то охири сол, то охири мавсим бояд ҳамчун директори даста, иҷрои даста бояд мавсимро ба охир расонем. қабул кардан муҳтарам раиси вилоят, фаҳмондан вазифаҳоро, мақсадҳоро. ман инчунин гуфтушунид кардам, фаҳмондам ки чӣ лозим, чӣ кардан лозим. барои ҳамин ба як мақсад омадем, расидем ва барои ҳамин барои боваришон раҳмат ки боварӣ кардан. аз ман фақат ҳамин ки меҳнат карда шабрӯз барои беҳбудии клуб ҳаматарафа. барои қисмати боқимондаи мавсим чӣ вазифаҳо ва чӣ ҳадафҳо гузошта шудааст назди шумо ва назди даста? ҳадафҳо ҳамон ки дар ҷадвали мусобиқот дар лиги футболи Тоҷикистон ба панҷгони аввал баромадан. медонам, мефаҳмам ки хеле мушкил аст, чунки 4 бозии дигар мемонад, аммо 4 бозӣ бениҳоят мушкил. бале, бо дастҳое ки дар боло воқеанд. бале, инчунин холҳо байни мо байни он дастаҳо хеле фарқият дорад, 6-7 хол. барои ҳамин ба мо на танҳо ғалаби мо зарур, инчунин ки баъди ғалаби мо бояд вай дастаҳо холҳоро гум кунанд. барои ҳамин мефаҳмем мушкил аст ва фаҳмондем, бачаҳо ҳаминро дарк мекунанд, хуб дарк мекунанд. барои ҳамин дар лига бошад баромадан ба панҷгони аввал дар ҷоми Тоҷикистон ба бозии ниҳоӣ баромадан ин ҳам осон нест, чунки дар сеткаи мо регат вуҷуд дорад, баъди регат эсқата ё панҷшер ва эҳтимолан бо эҳтимоли зиёд Истиқлол дар марҳилаи поёнии ниҳоӣ. барои ҳамин инчунин дар ҷоми AFC бошад, ҷоми Африка, ҷоми конфедератсияи футболи Осиё баромадан ба марҳилаи гурӯҳӣ роҳат гирифтан. ин вазифаи аввалин дараҷа. бозии плей-оффи шумо аллакай хеле наздик аст. баъди як моҳ, баъди 22 август. бале, дастаи Мерв Туркменистон ёки Алла Қирғизистон. ҳарду якташ. барои ҳамин аз инҳо асlan муҳимаш ин бозии плей-оффи ҷоми конфедератсияи футболи Осиё. пеш аз таъиноти нав шумо давоми чанд сол ба ҳайси мураббӣ таҳлилгар кор мекардед? яъне ки ёрдамчӣ будам. ёрдамчӣ, аммо дақиқ мураббӣ таҳлилгар, тренер аналитик мегӯяд. дар тими мунтахаб будем. дар тими мунтахаб, бале. ёрдамчӣ сармураббиё будам. ёрдамчӣ ҳама вақт дар майдон ёрдам мекардам, ба берун аз майдон. ва дар миёни ҳамаи дастаҳои лигаи олӣ ягона бошгоҳе ки чунин мутахассис дошт ва дорад танҳо шумо ҳастед. барои умма мефаҳмондед ки чӣ вазифаҳоро иҷро менамояд мураббии таҳлилгар? мураббии таҳлилгар асосан таҳлили бозӣ дар умум аз рӯи вазифаҳое ки сармураббӣ ба ман медиҳад, ки кадом лаҳзаи бозӣ, кадом лаҳзаҳои бозии ҳариф, мисол барои мисол бозии оянда ҳариф мо дастаи мисол регата даст ва бояд ман барои сармураббӣ бояд таҳрир мекардам ки
тарафҳои мусбӣ манфӣ даста дар умум инчунин дар алодагии хатти дифоъ миёна ва ҳуҷум давомаш дар алодагӣ бо бозигарои калидӣ айнан ҳамин ҳолат аз дасти худо мо мебинем таҳлил мекунем ҳамаш бо вазифаи сармураббӣ вале мисол мегӯяд ки ҳамин тараф ҳамин лаҳзаи бозӣ ҳамин бозингар. шумо метавонед ҳайати хуб пешниҳод кунед барои сармураббии даста вобаста ба таҳлили ҳар як бозингар дар алоҳидагӣ? бале агар пурсад агар мепурсад ки ақидаи ман фикру ақидаи ман дар бораи мисол масъала ман бо нишон додани факту рақам бо далелҳо мегӯям ки ҳамин ҳолат дар ҳамин вақт дар ҳамин замон ин бозигар тайёртар аст. баъд мефаҳмонам ки бо кадом сабабҳои мусбӣ манфӣ и боз аз рӯи факту рақам ҳама вақт чунки барои баъзи мураббиҳо ин чиз хеле зарур нест барои баъзи мураббиҳо ин чиз зарур аст. барои ҳамин чанд сармураббӣ буд чанд мураббӣ буд бо ҳар хел талабот бо ҳар хел фалсафаи худ бо ҳар хел усули бозии худ. барои ҳамин барои ман хуб буд ки як тарафи масъала ҳамин ки чӣ қадар сармураббӣ нав шуд. барои ман ҳамин нағз буд ки як чизи нав меомӯхтам вобаста ба талаботи онҳо вобаста ба оне ки ҳаман чӣ мехостанд. гуфтед ки чанд сармураббӣ буд? воқеан шумо дар рафти масъала ки сеюм сармураббии хуҷанд ҳастед. барои чӣ рустам хоҷаев рафт? рустам хоҷаев дар баъди бозии файзкан бозӣ даври шаштум буд дар майдони худ дар бозии спартак бозӣ боз ҳам аз рӯи рафти як равише гирифт ки аз рӯи нақшаи мо набуд ва он шахс фаҳмиданд ки вақти рафтан аст. ба ман гуфтанд ки фаррух аллакай ҳамин вақт омад ки бояд камтар танаффус гирам чунки ҳамон меҳнатҳои заҳматҳое ки буд дар вақти зимистон дар ҷамъияти таълимии тамринӣ дар вилояти фарғона дар шаҳри тошканд афсӯс дар рафти мавсим мо аз онҳо фоида гирифта натавонистем. албатта дар ин сабаб яке аз сабабҳо ҳамавақт гунаҳкор мисол мураббиён мебошанд ки ҳамавақт якум айб якум хатокӣ ба дӯши мо мебошад. ин ҳамавақт новобаста аз оне ки мураббӣ айб дорад ё ки надорад. барои ин шахс аввалин шуда ҳамаи масъулиятро ҳамун фишоре ки буд ба даста ба худ қабул карду аз вазифа рафт. лекин аз рӯи омор дар ҳамон вақти замон бад набуд. мо боиси хуб яъне ки ин қарори худи сармураббӣ буд. бале талаботи роҳбарият набуд ки аз вазифа равад. хуб қабул аст. рустам хоҷаев меравад ва ба ҷои ӯ роҳбарияти хуҷанд ба симати сармураббӣ даъват менамояд нафареро ки дар чемпионати тоҷикистон аллакай таҷрибаи кор кардан дорад аммо таҷрибаи манфӣ яъне ки натиҷаи хуб нишон натавонист. ин албатта дахл дорад ба нумон ҳасанов мутахассиси ӯзбекистонӣ. барои чӯро даъват кардед? дар инҷо роҳбарият вуҷуд дорад. роҳбарият дар ҳамон вақту замон дар ҳамон айни замон бояд фавран як нафарро даъват мекардан ва танҳо озод буд. сабаб чӣ буд? намедонам ки инро ба шумо шояд ҳамон вақти роҳбарият мефаҳмонад. барои ҳамин аз нигоҳи шумо ҳамчун мураббии таҳлилгар ҳамчун мутахассис вобаста аз фазои даста дар ҳуҷраи либоси дасткунӣ дар майдон дар вақти тамрин вобаста аз фазои даста вобаста аз ҳолати даста ҳамин хел мураббӣ ба мо зарур буд. мураббие ки камтар ҷиддӣ бошад камтар ҷиддӣ бошад. лекин аввалаш омад хуб бад набуд. тамринҳо умуман реҷаи кори дигар шуд. реҷаи тамринҳо реҷаи берун аз тамрин ба талаботҳо дигар шуд. бачаҳо онро низ хуб қабул карданд. лекин дар бозии аввал дар бозӣ бо дастаи клуби марказии варзиши артиш дар варзишгоҳи спартак бозиро бохтем. бозӣ хуб бад набуд чунки дар рафти қисми якум бозигари мо тони бекатал корти сурух гирифт ва баъд аз он мо 10 нафара мондем. аз ҳамин ҳисоб бозӣ то рафт мушкил шуд ва дар охир 2-0 бар фоидаи дасти ЦСКА ки мебард. ин бозии аввали ӯ буд. ба ин нигоҳ накарда роҳбарият гуфт ки хуб бозии аввал аст корти сурух аст як бо сабаб ки бозӣ бох шуд. бозии дуввум бо дастаи хатлон буд дар меҳмонӣ. боз тамринҳо аз рӯи нақша буд. ягон хел камбудӣ набуд. он чизе ки мураббӣ хост клуб мусоид кард.
аз нигоҳи инвентар мисол лавозимоти машқӣ дар таҷҳизот чизе ки набуд барои он кас харидор намудем, чизе ки хост пешниҳод намудем. ба хатлон меравем, бохт 2-0. ҳамон бозиро ба гол ки ман ашораӣ карда будам. бале бозӣ боз аз рӯи нақши мо оғоз мешавад. Тақрибан 30 дақиқа, тақрибан 40 дақиқа нағз меравад. Як лаҳза мешавад ки тамом. воқеан як расми муайян надошт бозӣ. дар хатти ҳуҷум чунон ба назар мерасад ки бозигарои Хуҷанд намедонанд бо туп чӣ кор кунанд. дар машқ, дар раванди машқ ҳамаш фаҳмода дода мешуд. Бозигарон қабул мекарданд. хай баъд не, но лекин қабул мекарданд. Лекин вақте бозӣ сар мешавад, боз он проблеми пештара ки дар вақти Харҷаев буд, бо ҳамин чиз пайдо шуд. дар машқ як чиз меравад, вақти майдон бозӣ оғоз мешавад, бозӣ дигар, мазмуни бозӣ гум мешавад. стади мураббиён ҳайрон мешинем дар ҷои худ савол менем чӣ шуд, чӣ бояд кард, чӣ хел буд, кадом вариант мебошад, дар чиз мураббӣ нав шуд. аммо проблеме ки будан такрор шудааст. ва он кас ба як қарор омад ки гуфт ки ба роҳбарият ё ман натонистам, нашуд. баъд аз он ки мо хатлонро дар бозии хонагӣ ғалаба кардем, бале 1-0. баъди вай ба бозӣ бо ки буд, бо Кӯктош бихелом ёки бо кадом даста буд дар меҳмонӣ, бо ЦСКА, бо дастаи клуби варзиши Артиш дар бозии хонагӣ ё сафарӣ. инаш сафарӣ буд, инаш алка сафарӣ буд. сафарӣ боз 2-0 дар дажгоҳи Сор боз 2-0 бохте. дар сонияи сеюми бозӣ ҳисоб 0-1 бар зиёни мо ба фоидаи дастаи Кемева. малеш хатогӣ шуд, бозигар нахост. дақиқаи аввали бозӣ боз рафти бозӣ мерад ҳаракат мекунад, боз намешавад, бо проблем мекунад. бо дар амал мебинем ки бо ҳам камбудиҳо такрор шуда истодааст. баъд баъди бозӣ ва он шахс омад гуфт ки ман натонистам, гуфт нашуд. аз ин тараф ҳаракат кард, аз ин тараф ҳаракат кард, инро иваз кард, ина иваз кард, ва иваз кард, лекин дар умум камбудӣ бо ҳамун камбудӣ ислоҳ нашудааст. гуфт ки ё ман мерам, ё ки бозигаронро иваз мекунам, ё ки аз даста мисол хориҷ мекунам. чунки ба михел ҳовай монд ки шарт ки ё ки ман, ё ки бозигарон. ё куллан ҳаят иваз мешавад, ё ман куллан набошадам, чанд бозигарон, барои мисол 2 ё 3 нафар. аз ҳайати асосӣ. бале. баъд роҳбарият гуфт ки ихе бошад, мо шуморо нав қабул кардем. мале ҳамаш фаҳмо ки 4 бозӣ гузашт. аз тарафи роҳбарияти боло вазифа буд ки дар 4 бозӣ ақаллан 10 хол бояд ба даст орем. лекин дар амал ҳамагӣ 3 хол ва дар поён қарор дорем, дар замини 8 ё 9. ва баъд гуфтанд ки малаш ихе бошад, қарори сармураббӣ рафтан шарт нест, зеро ки ҳамагӣ як моҳ гузашт. ҳайате ки бо мураббӣ пешина ҷамъ шуда буд, барои ҳамин боз вақт медиҳем камтар барои ислоҳ кардани ҳолат. баъд вай шахс бозигаронро аз даста ҷавоб дод. чун натиҷа ин ҳам ёрдам накард. ва бозӣ сафарӣ рафтем ба Кӯктош ноҳияи рода ки афсӯс боз мусовӣ. баъд аз ҳамин ҳолат дутарафа ба як қарор омданд ки беҳтар аст ки пас аз ҳамон бохт бо Кӯктош мусовӣ буд, 1-1 буд. не, бозии хонагӣ шумо бохтед 1-2. бале худ баромада. бо хонагиро бохтед, дар сафар 1-1 дар майдон бохтед. бале. хуб, бо мураббиён фаҳмо аст. мо рафти тамрини шуморо якҷо мушоҳида мекардем. легионерҳо нестанд, ҳамаашон рафтанд. куҷо рафтанд? сабаби асосиш онҳо меомаданд ба назди мо мегуфтанд ки мо дар дигар давлатҳо будем. барои мисол дар Эрон боз буд аз Кореяи Ҷанубӣ Бебомгин, бале, буд Дарко Бедов аз ҷумҳурии Сербия. ва меомад мегуфт ки Фарух, ман дар Эрон будам, дар дигар давлатҳои хориҷа, Аврупо, Осиё. лекин чунин фазое ки дар даста қарор дорад, ин хел фазо барои ман якум бор аст. чӣ фазо? фазои бесарусомонӣ? бесарусомонӣ ба маъное ки дар рафти бозӣ, дар рафти машқ ҳамаш нағз. бозигарон мебуранд, меҳнат мекунанд, аз рӯи гуфту дастури мураббиё ҳамаш иҷро мешавад. вақте ки бозӣ сар мешавад, камбудӣ бисёр ва он бесарусомонӣ бозиро дар назар дошт. барои ҳамин
баъди бозӣ ки дар сафар буд бо дасти кӯктош мусовӣ намудем омадан гуфтанд ки ман дигар наметавонам уже фазо то рафт бад шуда истодааст мо гуфтем илтимос хайр ақаллан то охири марҳилаи аввал камтар тоқат кун ки бозигар то рафт кам шуда истодааст сабаби асосии рафтани онҳо ҳамин аст ки фазои дастӣ маъқул набуд не маъқул набуд онҳо ку шартнома доранд тибқи шартнома бояд ҳаққи рафтан аз даста надоранд не дар он ҷо ҳамехел пункт ҳаст ки дар вақти трансфери тобистона дар наздики он бозигар ҳама вақт метавонад яктарафа дастро тарк кунад ё ин ки ҳамин чиз аз тарафи клуб вуҷуд дорад барои чӣ ҳамин банде дар шартномаи бозигарон ҳаст ки ба фоидаи даста нест умуман мисол баъзе вақт мешавад ки легионери гирифта даста хуб нест ба дараҷаи ба талаботи мо мувофиқ нест барои ҳамин мо баъзе вақтҳо буд ки мо метавонистем худамон яктарафа бозигарро ҷавоб диҳем барои ҳамин яктарафа агар даста ҷавоб дад бозигаро хуб аст аммо вақте ки бозигар аз ҷониби худаш метавонад тарки даста кардаш бад аст барои ҳамин дар умум камтар ба фоидаи даста нест албатта ба фоидаи бозигар аст лекин ин таҷрибае ки дар 5 соли охир аз тарафи роҳбарият буд ҳамин чиз барои ҳамин бандро бозигарон интихоб намуда аз даста мерафтанд сабаби асоси ҳамин аст ки фазо маъқул набуд барои ҳамин рафтанд Далил Рӯдгуров барои чӣ рафт бо қарори сармураббӣ Далил Рӯдгуров Забиров ва Чакалов бо қарори сармураббӣ ва онҳое ки бо қарори сармураббӣ Ҳасанов дар рафти бозӣ дар вақте ки мисол бозигар дар бозигаре ки дар замина қарор дорад дар захиравӣ қарор дорад баъзе вақт барои на ҳама бозигар маъқул аст албатта ин чизи ягон руст нест ки мисол мо гӯем ки бозигар дар хатти дараҷаи захиравӣ ва ӯ розӣ албатта ягон бозигар розӣ нест камда мушоҳида кард сармураббӣ ҳам вақта ба ҳамин қарор омад ки Рӯдгуров яъне ки аз ҳисоби вақти нокифоя бозӣ кардан бозигаро хоҳиш кард ки аз даста раванд хоҳиши бозигар набуд ва бисёртар хоҳиши сармураббӣ буд дид ки бозигар то рафт ғамгин аст то рафт норозӣ аст аз сабабе ки камбозӣ менамуд барои ҳамин гуфт ки барои вайрон нанамудани фазои даста барои ман беҳтар аст ки ҳамонҳо раванд як суоли дигар пайдо мешавад шахсан ин суолро ман мехостам ки ҷавоб пайдо кунам бозигарони хориҷии дастаи Хуҷандро кӣ интихоб мекунад дар мувофиқа ҳама вақт бо роҳбари даста ва сармураббӣ агентон пешниҳод менамоянд агентҳои футбол ба сармураббӣ ба роҳбари даста мо ҳама вақт мешинем ҳамашро дида мебароем таҳлил мекунем дар 3 соли охир шумо метавонед 3 трансфери бобароро номед аз хориҷа ба дастаи Хуҷанд Артем Сердюк рақами 1 ба ёд дорам хоб Алексей Матросов дафъаи аввали омаданаш дафъаи дуюмаш бениҳоят бад буд қабул лекин аз нигоҳи одамгарӣ аз ин тараф хеле бозигари хуб буд ва вақте инсони хуб буд дар умум ба ҳар ҳол барои ман ба сегонаи беҳтарин хоб нафари сеюмаш Самадар Очилов дар ин ҷо ман мегӯям бо Фирдавс Абдусалимов ки Фирдавс Абдусалимов фоло дар даста ҳаст бале барои ин аз соли гузашта асту аммо ҳамин мавсим ҳар як легионере ки ба Хуҷанд омад ҳамаашон нестанд дар ин замон бениҳоят барои мисол мегирем футболбоз аз Кореяи Ҷанубӣ омадааст бебонгин аз ягон бозигари маҳаллӣ бартарӣ надошт дар вақти ҷамъияти тамринӣ таълимӣ дар вақти Тошканд фарқият буд лекин афсӯс дар вақти мавсим оғоз шуд баъди нобарори бозиҳо баъди бозиҳое ки ба нафъи мо анҷом нашуд то рафт ҳолати психологиш бад шуда бозигара барои ҳамин ғамгин аз чӣ гашта буд охир аз бохт ҳама ғамгин буд ба ҳар ҳол мехост ки даста бохт накунад беҳтар бозӣ мекард ба ҳар ҳол ёрдам мекард аз ҳайати захиравӣ мебаромад асист менамуд пасои головар медод лекин ба ҳар ҳол натавонист як бози худро пайдо намуд аз ҳамин сабаб дастро тарк кард дар бозори трансфериҳо айни замон он қадар фаъол нест Хуҷанд дар сомонаи расмиаш эълон накардааст ки ягон бозигарро ба даста ҷалб кардааст аммо якчанд чеҳраҳои нав дидем аниқтараш чеҳраҳое ки пештар дар Хуҷанд буданду боз баргаштанд Дилшод Бозоров ва тамом киҳо даъват шуда ба ҷои футболбозони рафта бо назардошти оне ки Хуҷанд бояд ки дар пеш дар плейофи ҷоми конференсияи футболи Осиё бозӣ кунад мушкили рақами 1 дар айни ҳол ки хеле мушкил аст хусусан дар бозори дохилӣ дар бозори трансфери дохилӣ
بازیگری محلی خیلی کم است به همه به بازیگری که به ما ضرورت بود برآمدیم گفتشنید بود ولی که به موافقت نرسیدیم از سبب‌های هر خیلی برای همین مثلا در کدام موقع شما با شما بازیگران در کار هستند آن زمان در همه خطا در دفاع مابین و پیش خط هجوم خصوصا دفاع و پیش اون دروازه‌بان خیلی لیگنر میشه دروازه‌بان فهمو شنیدم که با کوشش کرده بودید با کوکتوش با موافقت هستید راجع به جلب کردن یک چند بازیگر اما در آخرین لحظه با ناکامی دچار گردید بازیگران دست کشیدند یا خود رهبریت دسته کوکتوش از ترانسفری بازیگران خود دست کشید به فکر من هر دو طرفه هم بازیگرم و نشد هم دست کوکتوشم فهمو اما چی باید کرد برای بهتر کردن ترانسفرها برای مثال همین موسم خودتون شاهد زنده هستید که به نهایت بازیگران جلب گردیده اونقدر بازی خوب نشون دادن از جمله موفقیت‌گری مرکزی خارجی که شهروندی روسیه داشت به بومگین حمله‌وری که در کوبیدوف امیدواری‌ها زیاد بودند اما یگان بازی نظارت نشون نداد اویدی در کوبیدوف یک چنین عجایب امور هست که در وقت وجود خود در این دسته 8 بازی نبود از 8 بازی 4 تاش در حیث اساسی بود و 4 گل زد اگر از امور میگر خیلی خوب اما میدونید یکی از عامل‌هایی که آدم رو میتواند آسان فریب دهد این امور است بله اما اگر بازی رو کسی تماشا کرده باشد میگوید که در کوبیدوف حداقل در سطح سردیوک بازی نکرد نه باید سردیوک اگر گیریم باید یک حالا بولو یک گردن سر گردن بالاتر است و فرقت کلان است کلان اینه که فرقت دارد برای همین در ترانسفر حرکت میکنیم که بازیگر ناز به دست بیاریم لیکن خیلی مشکل است شده روشن گام خیلی مشکل است بازیگر خیلی کم است فرصت هم کم مونده است اما چند روز دیگر تا بسته شدن روزانه ترانسفری 9 روز اگر گیریم امروز 9 روز مونده است برای همین گفتشون داریم خصوصا بازیگر خارجی از بس که در داخل مملکت در چمپیونات ممکن است تا 7 لیگنر به دست پیوست نبودن در جام آفریقا باشد تا 6 لیگنر برای این همش رو دیده برآمده تحلیل نموده البته گفتشون ادامه دارد و حرکت میکنیم بازیگرانی که به فلسفه و به اصول بازی موافقند دعوت نماییم زیرا برای شما دسته خوشایند که یک چند بازی هم گذراند بازی مبارک بودند میگفتید که با حیث سرمربی چی تغییرات شما جوری کردید به دسته و با حیث اجرا کننده وظیفه دیرکتوری ورزشی دسته چی تغییرات پس از تعیین شدن شما در دسته با وجود اومد چون سرمربی در اول مهم بود که دسته رو سرجم کنیم چون که در جدول حالت ما خیلی سست بود خیلی بد بود در زمین نهم و حتی دهم و برای همین قدمی اول این بود که فشاری که بود به سری بازیگران کمتر پسر نموده فهموندن که حالا هم وقت هست حالا هم هست امکانات برای بالا برآمدن برای همین قدمی اول این وای بود حالت پسیخولوژی قدمی دوم این روند مشق و تمرین در عموم خیلی در عموم پورا دیگرگونی نمودیم وابسته از اون که بازیگران میتوانند پتانسیل دارند از این لحاظ همین خیلی مشق و تمرین نمودیم که برای آنها موافق است برای آنها پسند است از این لحاظ این چنین باز در رفت مشق و تمرین ها بودن لحظه هایی که باید اصلاح شود که کمبودی بودن که لیکن به همین ها میسر شد که به ما لحظه هایی که کلیدی بود در میدان و بیرون از میدان همین رو اصلاح نماییم در مدت که دو برای همین دو قدم همین یکمش پسیخولوژی حالت دومش رفت مشق و تمرین بود که ما توانستیم به بازیگران فهمونده داده و در رفت بازی به یک نتیجه خوب به دست آوریم و با حیث دیرکتور سوال دو با حیث دیرکتور هست البته در فکرم یک چند پیشنهادها برای رهبریت و البته این رو من نمیتونم یک جای در روز اولی آمادگی به این وظیفه اجرا نمایم نشان دهم به این وقت کمتر وقت لازم زیرا که چی نقشه نصف موسم است هست در روند تشکیلی مثال تشکیلی کار در رفتی می‌چینی با شرایط بازیگران
خصوصا که برای ما این رقم یک میشد که همه وقت باید بازیگر همه وقت شرایط خوب باشد و باید از طرف راهبر دست وظیفه گذاشته شده است که از بودگیش با بهتر شود. برای همین هست در چند فکر عقیده که باید در رفتی موسم باید به عمل آوریم. пеш аз мусоҳиба бо шумо мо бо мухлисони дастаи Хуҷанд суҳбат карда будем ва онҳо барои худ як чизро қобили қабул намешуморанд ки дастпарварони дастаи Хуҷанд дар ҳайати асосӣ хеле он кам мондааст, қариб ки намондааст айни замон. солҳои охир ягон нафар аз ҳайати ҷавонон роҳ намеёбад ба дастаи асосӣ. инро шумо ягон хел тағйир додаастед? шонс бештар ба ҷавонон хоҳед дод? албатта, чунки тора футбол сурати бозӣ баланд шуда истодааст. барои ҳамин барои ба бозигари ҷавон имконият бештар мешавад. оиди масъулияи бозигарони дастпарварони даста айни замон танҳо Парвиз Боқиев ки дар ҳайати ҷавонон буд, солҳои тӯлонӣ соли 2018 омад ба даста ҳамчун бозигари ҳайати ҷавонон то 2020 се мавсим бозӣ кард ва 2021 тавонист ба ҳайати асосӣ гузарад. албатта ин кам аст ки аз байн 5 сол гузашт ки ҳамагӣ бозигари мустаҳками ҳайати асосӣ аст танҳо як нафар аз ҳайати ҷавонон. ва ин чиз ҳам барои мо, ман мефаҳмам мухлисонро, ин дард набошадам камбудии калони даста мебошад. калон набошадам камбудии даста аст, зеро ки бо дастпарварон дар кор ақаллан бозигари асосӣ нашавадам бояд дар ҳайат бошад ки дар вақти бозӣ тавонад асли захиравӣ ба майдон баромада ба мо ёрдам кунад. барои ҳамин ин чизро ислоҳ мекунем албатта ва аз рӯи имконият, аз рӯи ки то кадом миқдор метавонем даъват мекунем ҳамаша, чунки агар дарё дошта бошед 2021 ҳайати ҷавони мо чемпиони мусобиқот шуданд. бори дуюм дар таърих, бори аввал 2003 буд хато накунам, бори дуюм 2021 ки аз ҳамон ҳайат афсӯс бисёрашон рафтанд, фароханда шуданд. аз ҷумла бозингаре ки беҳтарин дар мусобиқоти ҳайатҳои ҷавонон эътироф гарда буд Парвиз Алиев. бале айни замон дар растаи Эсхат аст, агар иштибоҳ накунам. Истарафшан. дар Эсхата буд, пас аз он ба Истарафшан. дар лиги аввал шуд равшан гап мезанам, гуфташин буд бо бозигар, лекин ба як мувофиқа натавонистем расида. барои аз чӣ сабаб даъват намудем барои суҳбат. ман гуфтам ки биё суҳбат мекунем, мефаҳмонам ки чӣ хел талабот, кадом чӣ хел шарту шароит. гуфт мебиём, лекин чанд рӯз шуд ки нест. ба фикри ман ӯ хост мавсимро дар Истарафшан тамом кунад ва баъд мумкин аст дар зимистон биёяд. мумкин ин ҳам қарори оқилона аст, ман фикр мекунам аз ҷониби футболбоз, зеро ки қарордод дорад буд аста барои мавсими то охир бурда расонида. аз мо фақат ин чизро мисол ҳурмат намуда ки қарори бозигар аст, инчунин вай даста ҳам вазифа дорад, мақсад дорад барои лига олӣ баромадан. барои ҳамин ягон мушкилӣ нест. меомад хеле хуб буд, хусусан барои мухлисон ки аз он шод мебошанд ки чӣ қадар бозигарони даста маҳаллӣ дастпарварон бисёр мешавад. барои ҳамин дар ин самт албатта корбарӣ мешавад. агар дар анҷоми мавсим ба шумо интихоб гузоранд ки дар идома ба ҳайси сармураббӣ кор мекунӣ ё ба ҳайси директори варзишӣ, кадом вазифаро афзалтар медонед ва кадомашро интихоб мекунед? ба ман мураббигӣ наздиктар аст. ба хотири? ба хотире ки мураббигӣ ин як масъулияти хеле баланд, ин як фишор аз тарафи васоити ахбори omma, мухлисон, ба маънои мусбиш, як фишоре ки ба мо як писанд аст. не ин ки фишор, балки талабот зиёд аст. бале талабот, масъулиятнокӣ. инчунин як фишоре ки барои мо ва ба рафти кори мо як фоида дорад ки ҳама вақт дар фикри мухлисон, дар фикри беҳтар намудани натиҷаи даста. барои ҳамин чӣ гӯям, хатари мураббигӣ назар ба роҳбарӣ барои ман писандтар аст ки дар зери хатар, дар зери фишор, дар лаҳзаҳое ки мушкил аст, чӣ хел мо дар ҳамон ҳолат қарор дошта, аз як ягон роҳ ёфта аз он ҳолат баромадан дар кор. барои мисол хел ҳолатҳое буданд дар мавсими гузашта, дар мавсимҳои пештара. ва ман медидам ки сармураббиҳои пештара
چخیل عظیمی حالات مشکل میبرامدن. برای من خطر مربیگی به نظر به راهبری برای من پسندتر است. برای من میخوام اگر وقتی انتخاب میشود میفهمم که برای من مربیگی بیشتر است برای من. و سوال آخرین، کدام سرمربی جهانی رو برای خود نمونه میشمارید؟ نمونه در وقتی که من در سال 2015 لیسانس مربیگی را گرفتم، لیسانس اس بود 2015 و دمیخه شد که بعد از 2 هفته تمام نمودن کورس های مربیگی به من گفتن که دسته مرکز تحریری المپی خوجند بود که باید در لیگ یکم اشتراک کند. همون زمان سرمربی دسته خوجند ایمان جان یوسفوف گفت که تو جوان نو خوندی عضله میباش که پدر و امکار در فوتبالند همه وقت برای تو مشکل نخواهد بود. من با راهبری خودم پیشنهاد میکنم که راهبر دسته تو رو به این وظیفه مانند. لیکن من گفتم جوانم 23 ساله بودم خدمه اولی مربیگی. من گفتم استاد ممکن است خیلی بر وقت، لیکن نه دسته جوان است، دسته جوانان میباشد. تو با من دیدم مثل حرکتی تو رو هم با کدام طور مثل کورس های مربیگی اشتراک نمودی خوندی از دستوردهندگان مثل مسئله پرسید گفت که برای همین نترس، همین وظیفه رو قبول کن. باز اون چی که از من وابسته است همه وقت در تماس در علاقه کدام مسئله که نباشد در وقت اجرا نمودن تمرین ها بیرون از آن مناسبت با بازیگران باز بردن کار مربیگی من همه وقت تیار. برای یک تشکر میگم برای ما آدم که به نام یوسفوف که در همون وقت ماه مارت 2015 باوری کرد گفت که میتوانی. برای من رحمت وابسته به سوال شما در همون وقت گواردیولا بود در بارسلونا بود، نه البته در باور بود. بله البته ترک کردم. برای من اصول بازی فلسفه کاری او به من نزدیکتر بود نظر به دیگر مربی‌ها. بعد تو رفت دیگر مربی برآمدن، آنتونیو کونته، توماس توخل. برای چی؟ برای که من خودم مخلص اشدی چلسی میباشم. همه وقت وای دست رو تماشا میکنم، نو بس از نتیجه هاش خوب است. بعد از برای من بعد از اون که به من گواردیولا نزدیکتر بود میگفتم دستور عمل‌های مشقی اون رو میخوندم و برای من فهمیدن اون طلبات او آسان‌تر بود. برای همین در اون وقت گواردیولا و تا حال نه تنها باز هست مربیانی که هست، لیکن در جای اول گواردیولا بخوام. خلاص برای فاروق مرافیف امسال هر دسته‌های دوست داشته‌اش پر از مشکل‌ها هستند. چلسی و دسته خوجند. ما امید ماندیم که این مشکل‌ها هر چه زودتر برطرف میشوند، رفع میگردند. دسته خوجند در پلی اوفی جام کنفدراسیون فوتبال آسیا با بارور بازی میکند و مانند سال پیشتر به مرحله گروهی روخت پیدا میکند. و همچنین من با شما و دسته شما بارور خواهان هستم در قسمت باقی مانده لیگ اولی باشد که شما باز با توپ 5 یا خود توپ 3 برگردید. البته عجیب است که در دسته دوستای خود خوجند اینجوری چلسی در این حالت قرار دارد که قریب یخیله. جایی بس که در نزد همه شرایط ها مهیا، اما نفهم برای چی بازی نیست. بله مربی این وضع میشن، لیکن نتیجه اون قدر خوب نیست. برای همین خیلی عجیب دسته که مثال از خوردم تو 20 سال مخلصی میکنم در این حالت قرار دارد عیناً که دسته خوجند. برای همین خیلی عجیب است که یک در پیش مقصود وظیفه بلند است اینچنین حرکت میکنم شب و روز برای دسته خیلی خدمت میکردم تا سالهای پیشینه. اینچنین با قوه باز دو کرته مهنت نموده، اون چیزی اون کمبودی که وجود دارد اصلاح نموده، خصوصا برای بازیگران شرط شرایطشون بهتر نموده. بهری بهبودی دسته، بهری بلند برداشتن ابروی دسته در عرصه جمهوری بین المللی. برای همین شب و روز حرکت نموده، خدمت نموده، کار نموده، حرکت میکنیم که دسته باز به نتیجه بلند نائل گردد. تشکر زیاد. тамошобинони азиз, дар ин ҷо нашри навбатии барномаи сирри ногуфта ба анҷом мерасад. хотиррасон мешавем ки қаҳрамони барномаи мо буд сармураббии дастаи хуҷанд Фаррух Марофиев ва нафаре ки ҳамзамон масъулият ва вазифаи директори варзишии бошгоҳи хуҷандро иҷро менамояд. то нашрҳои дигар мо бо шумо хайрхуш мекунем. Сарбаланду хонобод бошед. хайр.
Müzik